ассалому алайкум бинандагони гиромии нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман маъзуратон менамоем. дар студия бо шумо манучер маҳкамов ва малоҳат назар шозода. салом. дар оғози барнома таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳо. ҳамкориҳои илмӣ фарҳангии ҷумҳурии тоҷикистон бо ҷумҳурии ӯзбекистон густариш меёбанд. 13 феврал дар шаҳри Самарқанди ҷумҳурии ӯзбекистон конфронси илмӣ амалӣ таҳти унвони «То тавони дӯстонро гум макун» баргузор гардид, ки дар он аҳли илму фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон иштирок намуданд. дар доираи баргузории ҳамоиш аҳли илму адаби тоҷикистон дар як қатор чорабиниҳо иштирок намуда аз хонамӯзеи устод Садриддин Айнӣ дар шаҳри Самарқанд дидан карданд. густариши муносибатҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистону Узбекистон дар заминаи сиёсати бобарору ояндадори сарони ду давлати дӯст, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев қадамҳои устувор дар таҳкими робитаҳои илмӣ фарҳангии ду давлати дӯсту бародар Тоҷикистону Узбекистон. 13 феврал як гурӯҳ олимону донишмандони Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, аҳли илму фарҳанг ва шоирону нависандагони тоҷик бо мақсади иштирок дар конфронси илмӣ амалии «То тавони дӯстонро гум макун» ба вилояти Самарқанди ҷумҳурии Узбекистон ташриф оварданд. ҳайати ҷумҳурии Тоҷикистонро намояндагони вилояти Самарқанд ҷумҳурии Узбекистон самимона бо иҷрои оинҳои неки дӯстӣ истиқбол гирифтанд. «То тавони дӯстонро гум макун» таҳти ин унвон дар шаҳри Самарқанди ҷумҳурии Узбекистон конфронси илмӣ амалӣ ба кори худ шурӯъ намуд. қабл аз оғози конфронс дар толори қасри нурафшони шаҳри Самарқанд намоиши асарҳои суратгири тоҷик Шуҳрат Ёров дар мавзӯи дӯстии халқҳои тоҷику узбек баргузор гардид, ки аз он иштирокчиёни чорабинӣ дидан намуданд. пас он конфронс ба кори худ оғоз намуд, ки дар кори он намояндагони сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Узбекистон, олимону адабиётшиносон аз Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, шоирону нависандагон ва аҳли илму фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Узбекистон иштирок намуда вобаста ба таърихи муносибатҳои илмӣ адабии халқҳои тоҷику узбек ва густариши он дар замони муосир, тақвияти ҳамкориҳо дар бахши ноширӣ, ҳамчунин роҳандозии чорабиниҳои муштараки фарҳангӣ ва маҳфилҳои адабӣ маърузаҳо пешниҳод намуданд. қайд гардид, ки муносибатҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистону Узбекистон таърихи тӯлонӣ дошта, ба шарофати сиёсати муваффақи сарони ду давлат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ба марҳилаи нави рушд ворид гардид ва бо роҳандозии чунин ҳамоишҳои муштараки илмӣ адабӣ боз ҳам устувор гардида истодааст. ман Паймон ҳастам, шоир овози тоҷик. рост чун ояд ба як рои дили мо раъи дӯст, мекунем аз пешгоҳи хонаи дил ҷои дӯст. як замон ҳамин ғазалро бо ҳамин матлаб гуфта будем. дар ҳақиқат имрӯз дар Самарқанди бостон, дар Самарқанди достонӣ ин гуфта бори дигар собит шуд ки дӯстии бародарии халқҳои тоҷику ӯзбек азалист, абадист. собит шуд ки дӯстии мо пойдор аст. Асадулло Исмоилзода, узви иттиҳоди нависандагони Ӯзбекистон, узви иттиҳоди нависандагони Тоҷикистон, сармуҳаррири маҷаллаи тоҷикони Ӯзбекистон Дурдонаи Шарқ. имрӯз ин тадбири фарҳангие, ки имрӯз дар Самарқанд баргузор гардид, барои ҳамаи мо ин як тадбири деринтизор буд. мо бисёр имрӯз аз маърузаҳои олимон, ки имрӯз ба дидорбинии аҳли фарҳанг омаданд, хеле шод гаштем. боварӣ дорам, ки ин дӯстии рафоқати байни ҷумҳуриятҳои Ӯзбекистону Тоҷикистон абадӣ бошад. ин рафтуомадҳо бисёр шавад. шоиру эҷодкорон доим шеър хонанд, маъракаҳои маҳфилҳои шеъру суруд чунин доимӣ баргузор гардаду ин дӯстию ин рафоқат абадӣ бошад. дар ҷараёни конфронс изҳор шуд, ки муносибатҳои мутақобилан судман ва ҳасанаи ин ду давлат ба шарофати шахсиятҳои бузурги илмию адабӣ дар қарни 15 боз ҳам устувор гардид ва дар мисоли ҳамкориҳои адабию эҷодии Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ ва Мир Алишери Навоӣ ба марҳилаи тозаи дӯстию рафоқат асос гузошт. Мир Алишер Навоӣ то охири умр ҳамчун шогирди вафодор ба Мавлоно Ҷомӣ содиқ монда, ҳамеша дар осори хеш хислатҳои бузурги инсондӯстонаи устодашро
ба некӣ ёдовар шудааст. дар садаи 20 устод Садриддин Айнӣ идомадиҳандаи анъанаҳои неки чандасраи равобити дӯстонаи тоҷикон ва узбекон шуда, дар ин роҳ хидмати шоистаеро ба анҷом расондааст. устод Айнӣ бо адибони узбек Ҳамза Ҳакимзода Ниёзӣ, Абдулло Қодирӣ ва Ғафур Ғулом ҳамкории наздики эҷодӣ барқарор карда, дар тарбияи онҳо нақши назаррас гузоштааст. пас аз баргузории конфронси илмӣ амалии то тавони дӯстонро гум макун бо мақсади гиромидошти арзишҳои миллии ду давлати дӯсту бародар Тоҷикистону Узбекистон барномаи пуршукӯҳи консертӣ баргузор гардид, ки таронумгари мавзӯъҳои дӯстиву бародарӣ буд. дар ҳошияи баргузории конфронси илмӣ амалии то тавони дӯстонро гум макун аҳли илму фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон аз хонамӯзаи устод Садриддин Айнӣ дар шаҳри Самарқанд дидан намуданд. бо иқдоми осорхонаи миллии Тоҷикистон дар такя ба сиёсати фарҳангии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хонамӯзаи устод Садриддин Айнӣ дар шаҳри Самарқанд шумораи зиёди акс вобаста ба фаъолияти қаҳрамони Тоҷикистон устод Садриддин Айнӣ ва муассисаҳои илмиву фарҳангӣ ва кӯчаву хиёбонҳое, ки дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба номи устод Садриддин Айнӣ гузошта шудаанд, тақдим гардид. дар ин баробар ба китобхонаи хонамӯзаи устод Садриддин Айнӣ дар шаҳри Самарқанд аз ҷониби осорхонаи миллии Тоҷикистон, Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон ва нашриёти Ирфон шумораи зиёди китобҳои тозанашр ва осори сардафтари адабиёти муосири тоҷик устод Садриддин Айнӣ дар нашри нав тӯҳфа карда шуд. бояд гуфт, ки ҳамарӯза дар шаҳри Самарқанд сайёҳони зиёд аз хонамӯзаи устод Садриддин Айнӣ дида намуда бо ҳаёт ва фаъолияти устод Садриддин Айнӣ шинос мешаванд. Иброҳимзода Зафаршод Сафо, директори осорхонаи миллии дастгоҳи иҷрои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. имрӯз як бисёр рӯзи саид аст дар доираи ҳамкориҳои осорхонавии миёни осорхонаи миллӣ ва хона осорхонаи ба номи устод Садриддин Айнӣ як кори хайр сурат гирифт ва аз ҷониби осорхонаи миллии Тоҷикистон ба ин даргоҳ зиёда аз 30 адад аксҳои марбут ба фаъолият ва зиндагию рӯзгори устод Айнӣ дар Тоҷикистон тақдим карда шуд. дар баробари ин зиёда аз 50 адад китобҳое, ки бо забони тоҷикӣ аз ҷониби устод таҳия шуданд ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон нашр шуданд, ба хона-осорхонаи устод Айнӣ дар шаҳри Самарқанд тақдим карда шуд. қадами устувори ҳамкориҳои осорхонаи миллии Тоҷикистон бо осорхонаи устод Садриддин Айнӣ дар шаҳри Самарқанд аст ва дар оянда низ мо ин гуна ҳамкориҳоро боз ҳам ривоҷу равнақ мебахшем ва кӯшиш мекунем, ки дар дораи конферансҳо таҳияи муштараки мақолаҳои илмӣ, таҳияи феҳристи ёдгорҳои ин осорхона ба ҳамдигар саҳмгузор бошем. ҳамчунин дар доираи конференсияи мазкур аз ҷониби намояндагони сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Узбекистон ба донишкадаи педагогии Узбекистон ва Финланд шумораи зиёди адабиёти илмӣ бо забони тоҷикӣ тақдим гардид. бояд гуфт, ки дар ин донишкада шумораи зиёди тоҷикзабонон таҳсил менамоянд. қайд гардид, ки барои бо забони тоҷикӣ омӯхтани илмҳои зарурӣ иқдоми мазкур замина гузошта, дар пайи амалинамоии нақшаҳо минбаъд низ он идома дода мешавад. 14 феврал дар идомаи конфронси илмӣ амалии то тавони дӯстонро гум макун дар шаҳри Самарқанд аҳли илму фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ба донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов ташриф оварданд. олимону донишмандон ва шоирону нависандагони тоҷик нахуст аз осорхонаи донишгоҳи мазкур дидан намуда бо осори пурарзиши фарҳангӣ, намунаи ёдгориҳои таърихӣ ва нигораҳо шинос шуданд. намояндагони вилояти Самарқанди ҷумҳурии Узбекистон ба аҳли илму фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар робита ба марҳилаҳои таърихии муносибатҳои бисёрҷанбаву дӯстонаи халқҳои тоҷику узбек дар осорхонаи мазкур маълумот дода, роҳандозии иқдомҳои пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро барои густариши муносибатҳои ду давлати ҳамҷавор Тоҷикистону Узбекистон муҳим арзёбӣ карданд. ман директори муассисаи нашравии Муориф Исозода Комилшод Сафар, доктори илмҳои биологӣ. имрӯз пеш аз ҳама аз осорхонаи донишгоҳи давлатии Самарқанд дидан кардем. дар ҳақиқат дар осорхонае ки мо ҳозир ҳузур дорем бисёр нигораҳо ва бозёфтаҳои таърихӣ мавҷуд ҳастанд, ки ин пеш аз ҳама аз фарҳанги гузаштаи мо мардуми
тоҷику узбек шаҳодат метиҳад ва албатта ин бисёр ташаббуси хуб аст ва ин имконият медиҳад ки яъне ҳамин рафту омади дӯстӣ байни ду давлат аз ҳамин шурӯъ шавад. пас он дар институти забон ва маданияти халқҳои осиёи марказии донишгоҳи давлатии самарқанд ба номи Шароф Рашидов бо иштироки намояндагони сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Узбекистон, Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, раёсати донишгоҳи мазкур ва олимону донишмандони тоҷик ҳамоиш баргузор гардид. зимни ин ҳамоиш иштирокдорон вобаста ба мустаҳкам гардидани ҳамкориҳои илмии Тоҷикистону Узбекистон изҳори назар намуда, роҳандозии чунин чорабиниҳои муштараки илмӣ-адабиро самараи сиёсати муваффақу ояндабинонаи сарони ду давлати дӯст, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев унвон доданд. дар идома дар назди кафедраи филологияи тоҷик ва забонҳои шарқи хориҷии институти мазкур, маркази забон ва маданияти тоҷик ва синфхонаи омӯзиши забони тоҷикӣ ифтитоҳ гардид. маркази забон ва маданияти тоҷик ва синфхонаи омӯзиши забони тоҷикӣ бо дархости раёсати донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов ва дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Узбекистон ва Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон мавриди истифода қарор дода шуд. дар маркази забон ва маданияти тоҷик нигораҳо бо нақшу нигори миллӣ, мусаввараҳои бузургони илму адабиёти тоҷик, намунаи либосҳои миллии тоҷикиву узбекӣ, осори хаттии ниёгон ва беш аз 3000 китобҳои илмиву бадеӣ нигоҳ дошта мешаванд. бо мақсади инъикоси робитаҳои самарабахши Тоҷикистону Узбекистон, ҳамчунин барои муаррифии шоистаи мавзеъҳои таърихиву сайёҳии Тоҷикистон дар ин толор монитори калонҳаҷм насб гардида, наворҳои тарғиботӣ манзури тамошобинон карда мешавад. барои идомаи корҳои илмӣ, ифтитоҳи ин марказ мусоид буда, ҳамчун манбаъ олимони ҷавон метавонанд аз он истифода намоянд. синфхонаи омӯзиши забони тоҷикӣ бо мақсади ҷалби бештари донишҷӯёни донишгоҳ ба омӯзиши нозукиҳои забони нобу шевои тоҷикӣ ифтитоҳ гардида, бо шароиту имконоти мусоид фароҳам гаштааст. синфхона бо дастгоҳу таҷҳизоти лозима аз ҷумла компютер ва монитори калонҳаҷм муҷаҳҳаз буда, омӯзгорони соҳибтаҷриба ба донишҷӯён бо тарзу усули муосир забони тоҷикиро меомӯзонанд. ман устоди донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов, профессори кафедраи забон, филологияи тоҷик ва забонҳои шарқи хориҷӣ ҳастам. аз фанни адабиёти имрӯзи тоҷик ва таърихи танқид дарс медиҳам. кушода шудани ҳамин кабинету ҳамрӯза дарс барои ман хотирмон аст ва ҳамин рӯз дар таърихи донишгоҳи давлатии Самарқанд ид аст. ид ба ин маъне ки кушодашавии ҳам кабинети забон ва адабиёти тоҷик, ҳам маркази забон ва маданияти тоҷик, ҳам дарсхонаи тоҷик барои ман ифтихор аст. ин ҳамаш бо шарофати дӯстии ду халқ, дӯстии ду давлат, ду кишвар, бо сарбарии Шавкат Мирамонович президенти давлати мон, бо сарбарии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳамин дӯстият оғоз карданд, ҳазорсола буд. ҳамин ҳазорсола давом дода истодан, муваффақ давом дода истодан. дар оянда боварӣ дорем ки ин бештар, хубтар, болотар, хонотар ин дӯстӣ давом меёбад. боварӣ дорем ки ҳамин хел кабинетҳо бо дигар донишгоҳҳои кишвари мо бошаду барои тарғиби масалан гирифтани забон ва адабиёти тоҷик боз ҳисса гузоранд ҷаноби сафир. бо мақсади огаҳии бештар бо ҳаёт ва фаъолияти олимон ва шоирону нависандагони тоҷик, дар синфхона тариқи монитор филмҳои ҳуҷҷатӣ ва очерку барномаҳои телевизионӣ ки аз хазинаи Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва муассисаи давлатии Тоҷикфилм ба донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов дастрас шудааст, намоиш дода мешаванд. ҳадаф аз роҳандозии чунин иқдом таҳкими муносибатҳои илмӣ фарҳангии Тоҷикистону Узбекистон ва густариши ҳамкориҳои олимону адабиётшиносони тоҷику узбек буда, барои омода намудани мутахассисони соҳибкасб, олимони ҷавон ва забоншиносон, ифтитоҳи маркази забон ва маданияти тоҷик ва синфхонаи омӯзиши забони тоҷикӣ заминаи воқеӣ фароҳам меорад. декани факултети филологияи донишгоҳи миллии Тоҷикистон
доктори илмҳои филология профессор Сироҷдин Эмомалӣ. боиси ифтихор аст ки дар донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов кабинети забону адабиёти тоҷик маркази забон ва фарҳанги маданияти Тоҷикистон ифтитоҳ гардид ва гумон мекунам ки кушодашавӣ ё ифтитоҳи ин марказ ва ин кабинетҳо дар робитаҳои навбатии илмию фарҳангии ду кишвари дӯсту бароbar, яъне Тоҷикистону Ӯзбекистон саҳифаҳои нав мекушад ва дар ҳақиқат ин кабинетҳо марказе ки кушода шуд дар рушду инкишофи забони адабии тоҷик таъсири мусбат мерасонад. нимаи дуюми рӯзи 14 феврал дар толори донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов бо иштироки шоирону нависандагон ва олимону адабиётшиносони тоҷику ӯзбек маҳфили адабии ганҷи сухан баргузор гардид. дар оғози маҳфил қайд шуд ки имрӯз дар таърихи равобити илми адабии Тоҷикистону Ӯзбекистон боз як саҳифаи тоза оғоз гардид. маҳфили ганҷи сухан дар ҳошияи конфронси илми амалии то тавони дӯстонро гум макун боз шоирону нависандагон ва аҳли илму фарҳанги Тоҷикистону Ӯзбекистонро ба ҳам оварда ба тақвияти муносибатҳои дуҷониба дар ин самт ва табодули таҷриба байни ҳамдигар мусоидат менамояд. ҳамкориҳои илмиву адабии халқҳои тоҷику ӯзбек аз мактаби устоду шогирди Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ ва Мир Алишери Навоӣ устувор гардида давоми солҳои охир бо иқдому ташаббусҳои бузургу беназири президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ба марҳилаи сифатан нав ворид шуд ва беш аз пеш густариш ёфта истодааст. Нуралӣ Нурзод, доктори илмҳои филологӣ, директори Институти илми тадқиқоти илмҳои ҷомеашиносӣ Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Боғиҷон Ғафуров. Воқеан бояд ёдовар шуд ки таи чанд соли охир робитаҳои сиёсиву фарҳангӣ ва маърифатии ду кишвари ба ҳам дӯст ва ҳамҷавор Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бо шарофати сиёсати фардонигаронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ба сатҳи нав ворид гардид ва гуфтам мумкин аст ки агар ба таърихи пайвандҳо ва таърихи иртибототи ду кишвар мо назар афканем, дӯстии ин халқҳо бо номи ду шахсияти бузургу барозандаву маърифатомӯз Мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ ва Алишери Навоӣ такя мекунад ва баргузории ин чорабинӣ бори дигар аз он дарам медиҳад ки воқеан халқҳои ҳамҷавор тарихан пайвандҳои муҳим доранд ва дар таҳкими дӯстии халқҳо ки ҳамеша ин ғоя дар ҷавҳари адабиёти мо таҷассум дорад, барои ин боз ҳам тақвият ёфтани ин дӯстӣ ин робита ин гуна ҳамоишҳо таъсири матлуб мегузоранд ва махсусан барои шоирон, барои адибон, барои олимон баргузории ин гуна чорабиниҳо дар шароити имрӯза барои пеш аз ҳама таҳкими ваҳдати инсонӣ, дӯстии халқҳо ва пайвандҳои муҳками бештари кишварҳои ҳамҷавор нақши муассир хоҳад дошт. роҳандозии чунин маҳфилҳои илмиву адабӣ ки ҳам дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳам дар ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор мегарданд, идомаи мантиқии муносибатҳои дӯстонаву қавии халқҳои тоҷику ӯзбек мебошад. бовар аст ки дар оянда низ чунин конфронсу ҳамоишҳои илмӣ фарҳангӣ роҳандозӣ гардида дар ин зимн муносибатҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистону Ӯзбекистон боз ҳам таҳким бахшида мешавад. ҳаракати ҷумҳуриявии ниҳолшинонӣ дар Тоҷикистон идома дорад. дар доираи ин тадбири хуррамгардонӣ роҳбарияту кормандони вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамроҳ бо роҳбарон ва намояндагони корпусҳои дипломатии муқими Тоҷикистон ба ниҳолшинонӣ баромаданд. дар ин мавзеъ аз ҷониби роҳбарияти вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарону намояндагони корпуси дипломатии муқими Тоҷикистон 200 ниҳоли санавбар шинонида шуд. бо тартиби муайян намояндагони корпусҳои дипломатӣ дар ҷойҳои муайяншудаи хеш ниҳолҳои санавбар шинонида барои сабзу хуррамгардонӣ як гӯшаи шаҳри Душанбе саҳм гузоштанд. боиси қайд аст ки ин амали ободонӣ бо мақсади таъмини муҳити беҳтари зист ва фазои мусоиди экологӣ ташкил карда шуда
шуда дар раванди корҳои ниҳолшинонӣ ҳамзамон ба навъу намуд ва хусусиятҳои ба иқлими мо тобовари ниҳол таваҷҷӯҳ карда мешавад, то ки оянда сабзиши онҳо таъмин гардад. тибқи анъанаи қадимии мардуми тоҷик дар баробари бунёди хона ва тарбияи фарзандон, шинонидани дарахт яке аз аъмоли шарифтарин ба шумор меравад ва ба фарурасии баҳор чорабиниҳои зиёде бахшида ба сабзазоркунии гӯшаҳои гуногуни мамлакат ва дигар корҳои созанда гузаронида мешавад. иброз гардид дар маъракаи ниҳолшинонӣ. имрӯз мо бо намояндагиҳои корпуси дипломатӣ ва созмонҳои байналмилалӣ ки дар маҷмӯъ 38 давлатро муаррифӣ мекунанд дар ин макон ҷамъ шуданд бо мақсади амалӣ намудани сиёсати пешгирифтаи давлат дар масъалаи кабудизоркунӣ. чуноне ки иттилоъ доред, то соли 2040 аз ҷониби ҳукумати кишвар барномаи кабудизоркунии умумии ҷумҳуриявӣ қабул шудааст, ки дар асоси он бояд миллионҳо ниҳол бех ниҳол шинонда шавад дар ҳудуди ҷумҳурӣ ва вазорати корҳои хориҷӣ муваззаф шудааст, ки дар ин асос то соли 2027 5000 ниҳол дар ҳудуди шаҳр шинонад. вазири корҳои хориҷӣ Сироҷиддин Муҳриддин дар бораи барномаи ҳукуматӣ оид ба кабудизоркунии мамлакат то соли 2040 ки дар асоси дастурҳои паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ қабул гардидааст, ёдовар шуда қайд намуд, ки Тоҷикистон яке аз ташаббускорони фаъол дар ҳалли масъалаҳои муҳим дар соҳаи об, экология ва тағйирёбии иқлим мебошад. Ин гуна чорабиниҳо таҷассуми воқеии амалҳо дар ҳалли мушкилоти ҷаҳонӣ мебошад. ҳамчунин дар ин мавзеъ лоиҳаи сохтмони бинои маркази хизматрасонии техникии корпуси дипломатӣ муаррифӣ гардид, ки сохтмони он моҳи майи соли равон оғоз мегардад. маъракаи дигари ниҳолшинонӣ имрӯз дар шаҳри Душанбе аз ҷониби масъулони Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. роҳбарият ва кормандони ин вазорат дар гӯшаи дигари пойтахт Боғи Ғалаба беш аз 1800 бех ниҳол шинониданд. дар доираи ҳаракати ҷумҳуриявии ниҳолшинонӣ имрӯз роҳбарият ва кормандони Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон низ ба маъракаи ниҳолшинонӣ баромаданд. аз ҷониби кормандони мақомоти молияи кишвар дар Боғи Ғалабаи пойтахт зиёда аз 1800 бех ниҳоли дарахтони ҳамеша сабз шинонида шуд. дар ин иқдоми хуррамгардонӣ кормандони Вазорати молия дар гӯшаҳои алоҳидаи ин боғ ба ниҳолшинонӣ машғул шуда саҳми хешро дар сарсабзу зебо гардидани шаҳри Душанбе гузоштанд. маъракаи ниҳолшинонӣ бо маслиҳату тавсияи мутахассисони соҳа, яъне бо риояи қоидаҳои агротехникӣ ҷараён гирифт. ба иттилои мутахассисон, қоидаи асосӣ ин кандани чуқуриҳо барои ниҳол мебошад, ки чуқурӣ ва паҳнои он бояд ба на камтар аз 50-60 сантиметр баробар бошад. ҳамин қоидаҳо аз ҷониби кормандони Вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба хубӣ риоя шуданд. ҳамзамон коршиносони соҳа мегӯянд, ки беҳтарин давра барои шинонидани дарахтони ороишӣ ҳамеша сабз ва мевадиҳанда ин охири моҳи ноябр ва декабру январ мебошад. зеро дар ин муддат ҳолати оромиши ниҳол дар зери хок гузашта, он барои сабзиши оянда хубтар мутобиқ мегардад. ёдовар мешавем, ки дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии мамлакат ба масъалаи кабудизоркунӣ таваҷҷӯҳи махсус равона шуда, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд, ки мо барои ислоҳи вазъи ногуворӣ дар натиҷаи тағйирёбии иқлим ба амал омада ва пешгирӣ кардани харобшавии ҳифзи муҳити зист дар навбати аввал бо роҳи ҷиддан кам кардани партови газҳои гулхонаӣ, ниҳолшинониву кабудизоркунӣ ва истифодаи оқилонаи захираҳои об, яъне ба хотири наҷоти табиат ва инсоният тадбирҳои бетаъхир ва муассир андешем. дар ҳамин замина бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи давлатӣ оид ба кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 қабул гардид, ки тибқи он дар марҳилаи якум солҳои 2025-2027 дар ҷумҳурӣ беш аз 10 миллион бех ниҳолу буттаҳо шинонида мешавад. то баргузории интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, маҷлисҳои вакилони халқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳо ва ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот рӯзҳои ба шумор боқӣ мондааст. аллакай дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ қисми асосии корҳои омодагӣ ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ хотима ёфта, ҳавзаву участкаҳои интихоботӣ бо шароити зарурӣ барои баргузории интихобот омодаанд, аз ҷумла дар шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон.
участка интихоботии хоруғи боло рақами 3 яке аз участкаҳои интихоботии намунавӣ дар маркази вилоят ба шумор меравад. дар ин ҷо барои баргузории чорабинии муҳими сиёсӣ дар пеш истода ки марому интихоби озоди мардумро таҷассум менамояд, тамоми чораҷӯиҳо ба анҷом расида, участка интихоботӣ барои баргузории интихобот пурра омода мебошад. раиси комиссияи шаҳрии интихобот оид ба интихоботи вакилон ба маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хоруғ Саид Нозимов тазаккур дод ки корҳо дар ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ пайваста таҳти назорати аъзои комиссияи шаҳриву вилоят ва ҷумҳуриявӣ қарор дошта, то ба ҳол аз рӯи реҷаи муайяншуда давом доранд. раисони участкаҳои интихоботии шаҳри Хоруғро ҷамъ намуда дар зарфи 2 рӯз ба онҳо машварати фаҳмондагиро гузарондем. و در شهر خاروغ 15 участка انتخاباتی و 30 حوزه انتخاباتی فعالیت دارند. در همه участкаҳои انتخاباتی و حوزه انتخاباتی کمیسی‌های مخصوص تشکیل کرده شده. آنها برای آمادگی به انتخابات وکیلان خلق جمهوری تاجیکستان همه طرفه تیاری دیده ایستادند. ما در участкаҳои انتخاباتی رقم 8 رقم 7 رقم 3 رقم 4 رقم 5 رقم 12 همه این участкаҳоро یک بار دو بار با هیئت کمیسیا سنجیدیم و تیاری آنها را دیدیم. چه نارسایی بودند ما با آنها فهمیدیم. از طرف مقامات اجرایی حکومت ولایت شهرک برای ما قرارها دسترس شدند. ما در اساس قرارهای اینا کمیسی‌های مخصوص تأسیس دادیم و آمادگی را با انتخابات در پیش ایستاده اما طرفه دیده ایستادیم. участка интихоботии хоруғи боло рақами 3 дар муассисаи таълимии наву замонавӣ ҷой дода шудааст ва ҳамаи шароитҳои даркорӣ дар ин ҷо таъмин мебошанд. участка интихоботии хоруғи боло рақами 3 ба интихоботи дар пеш истода ки рӯзи 2 марти соли 2025 баргузор мегардад ҳаматарафа омода буда 7 нафар бори аввал овоз медиҳанд, 34 нафар барҷомондагон мебошанд ки ба қуттии сайёр ниёз доранд. инчунин дар участка интихоботӣ утоқи кории комиссия участка интихоботӣ, утоқи модару кӯдак, утоқи тиббӣ пурра омода ҳастанд. пешбурди кори ҳамаи участкаҳои интихоботӣ ва ҳавзаҳои интихоботӣ пайваста дар ҷаласаҳои корӣ дар мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру вилоят баррасӣ мегардад ва дар ин самт кӯмакҳои даркорӣ низ расонида мешаванд. خبرنامه‌ро тайёр кардем ва рӯи хати интихобкунандагонро тартиб додем. ман боварӣ дорам ки ҳама ино вазифаи қарзи шаҳрвандии худро дар назди давлат иҷро мекунанд ва дар рӯзи 2 моҳи марти соли 2025 ба участкаҳои интихоботӣ омада ба тарафдории фарзандон арзандаи шаҳру вилоят рай медиҳанд ва ман боварӣ дорам ки ин маъракаи сиёсӣ ба дараҷаи баланд мегузарад. гуфта мешавад ки баҳри ислоҳи камбудиҳои ҷой дошта дар фаъолияти ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ дастур дода шудааст ки барои омӯзиши вазъи воқеии кор дар ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ ва расонидани кӯмак ба комиссияҳои ҳавзавию участкавии интихобот аз ҳисоби шахсони ботаҷриба гурӯҳҳои корӣ ташкил ва ба маҳалҳо фиристонда шаванд. дар ноҳияи вахши вилояти Хатлон низ айнан ҳамин ҳолат ба назар расида, ҳамаи участкаҳои интихоботии ҳудуди ноҳия барои гузаронидани интихоботи парлумонӣ омодаанд. ҳайати комиссияи ҳавзаи ҳудудии якмандатаи вахш 32 оид ба интихоби вакилон ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар сатҳи баланд баргузор намудани интихоботи дар пеш истода тамоми шароитҳои заруриро фароҳам овардааст. масъулини ҳавзаи якмандатии интихоботии вахш 32 ноҳияи вахш баҳри дар сатҳи лозима ташкил ва баргузор гардидани интихоботи вакилон ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тамоми шароиту имконоти мавҷуда истифода намуда истода дар ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ баҳри озоду шаффоф барпо гардидани раванди овоздиҳӣ ба ҳамаи қишрҳои ҷомеа шароити мусоид муҳайё гардонидаанд. ҳайати комиссияи ҳавза ва участкаҳои интихоботии ноҳияи вахш оид ба интихоби вакилон ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаҷониба омода буда аз рӯи нақша ва тартиби муайян гашта фаъолият доранд. дар ҳавзаи якмандатии вахш 32 оид ба интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон 69 участкаи интихоботӣ таъсис дода шудааст ки аз ин 55 участкаи интихоботӣ дар ноҳияи вахш, 6 участкаи интихоботӣ дар ҷамъияти шаҳрак Гилистони ноҳияи Ҷолалиддини Балхи ва 8 участкаи интихоботӣ дар ҷамъияти деҳоти Навбаҳори ноҳияи Кушониён таъсис дода шудааст.
участкаҳои интихоботӣ ҳамаашон пурра омода мебошанд, ҳуҷҷатгузоришон пурра ба эътмор расонида шудааст, ба рӯйхатгирии интихобкунандагон ба эътмор расонида шудааст. тамоми участкаҳои интихоботӣ омода аст. интихобкунандагон метавонанд дар санаи 2 март соли 2025 озодона дар участкаҳои интихоботӣ ба тарафдории номзадҳои арзанда овоз диҳанд. ҳавзаи мандатии вахш 32 аз даромадгоҳи ноҳияи вахш лавҳои иттилоотӣ ки санаи 2 март соли 2025 интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурӣ ва вакилони маҳаллии халқ гузаронида мешавад, насб карда шудаанд. طبق اطلاع برای انتخاب وکیلان با مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان اوید به انتخاب وکیلان با مجلس وکیلان خلقی ولایت ختلان و اوید به انتخاب وکیلان با مجلس وکیلان ناحیه بخش در جماعت‌های شهرک و دهات حدود ناحیه участкаҳои انتخاباتی تأسیس داده شده است. طور مشاهده گردید در همه участкаҳои انتخاباتی حدود ناحیه آمادگی برای انتخابات در پیش ایستاده خوب براه مانده شده است. محمد رضا شریفزاده طالب جان سیفов برای برنامه اطلاعاتی نوید از ناحیه بخش. бо ташаббуси комиссияи байниидоравӣ оид ба муқовимат ба савдои одамон дар шаҳри кӯлоб дар мавзӯи тақвият додани таҷрибаи суддӣ ҳангоми баррасии парвандаҳои ҷиноятии алоқаманд ба савдои одамон ва таъмини адолати суддӣ нисбат ба қурбониёни савдои одамон семинари омӯзишӣ баргузор гардид. бо ташаббуси комиссияи байниидоравӣ оид ба муқовимат ба савдои одамон дар толори муассисаи давлатии ташаккул ва рушди соҳибкории Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб семинари омӯзишӣ дар мавзӯи муқовимат ба савдои одамон барои судяҳои суди шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб роҳандозӣ гардид. дар семинари омӯзишӣ намояндагони созмони байналмилалии муҳоҷират, созмони амнияти ҳамкории Аврупо, ташкилотҳои ҷамъиятӣ, намояндагони вазорати корҳои дохилӣ ва олимону муҳаққиқони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон иштирок доштанд. зимни ин тадбир гуфта шуд ки дар ҷомеаи муосир озодии инсон яке аз арзишҳои олӣ ва таъмини дахлнопазири шахс вазифаи асосии давлат ба шумор меравад. савдои одамон дар миқёси ҷаҳонӣ ҳамчун ҷинояти поймолкунандаи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шакли муосири ғуломӣ таҳти таваҷҷӯҳи ҷиддии ҷомеаи ҷаҳонӣ қарор дорад. хусусияти фаромилӣ ва муташаккилии ҷинояти мазкур фаъолияти ҳамбастагиро тақозо менамояд. ҷумҳурии Тоҷикистон дар мубориза ба ин зуҳуроти манфӣ дар канор набуда дар самти мазкур як қатор тадбирҳои назаррас ва мушаххасро роҳандозӣ намудааст. ҳамчунин зикр гардид ки хариду фурӯши одамон дар миқёси ҷаҳонӣ ҳамчун ҷинояти вазин ва поймолкунандаи ҳуқуқу озодиҳои инсон ки дар айни ҳол дар худ унсулҳои таҳдид ба амнияти миллӣ як қатор давлатҳо ва халалдор намудани суботи иҷтимоию иқтисодии онҳоро ниҳон дорад, эътироф гардидааст. аҳамияти гузарондани чунин чорабиниҳо аз он иборат аст ки мо бояд кӯшиш ба харҷ диҳем то ки дониши ҳуқуқии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва пеш аз ҳама мақомоти тафтишот, мақомоти прокуратура ва мақомоти адолати судиро амалӣ мегардонанд зиёд карда шавад, баланд карда шавад. маҳорати баррасии чунин парвандаҳо, тафтиши чунин парвандаҳо дар доираи пешбининамудаи қонунгузорӣ амалӣ карда шавад. аз ин сабаб чунин курсҳои омӯзишӣ гузаронида истодааст, чӣ хеле ки гуфтем бо мақсади тақвият додани фаъолияти чунин шахсони мансабдор ки барои ҳифз намудани манфиатҳо, ҳуқуқ ва озодиҳои қурбониҳои савдои одамон равона гардидааст. самти муқовимат ба савдои одамон яке аз самтҳои асосӣ ва муҳиме мебошад ки ба обрӯи эътибор ва рейтинги Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ таъсири манфӣ ё таъсири мусбӣ расониданаш мумкин аст. чунки Тоҷикистон ба худ ӯҳдадориҳои байналмилалӣ гирифтааст ки то ки ҳангоми баррасӣ намудани парвандаҳои ҷиноятӣ дар самти хариду фурӯши одамон, савдои одамон, ҳуқуқ ва озодиҳои ҷабрдидагонро ки номи онҳо қурбонии савдои одамон аст таъмин карда тавонад ва он мониторинг яъне таҳлил ва назоратбарӣ дар ин самт аз ҷониби ташкилотҳои байналмилалӣ ба роҳ монда шудааст.
дар ҷараёни семинар санадҳои меъёрию ҳуқуқи танзимкунандаи муқовимат ба савдои одамон ва шаклу услуби мубориза ба ин омили номатлуб муқовимат ба савдои одамон дар заминаи санадҳои байналмилалӣ, айнияткунонии савдои одамон, омилҳои виктимологии пешгирии ҷинояти савдои одамон, принсипҳои муошират бо ҷабрдидагон, хусусиятҳои ҳамкориҳои байналмилалӣ дар муқовимат ба савдои одамон мавриди баррасӣ ва омӯзиш қарор гирифтанд. тибқи иттилои масъулин чунин семинарҳо дар дигар шаҳру ноҳияҳо гузаронида мешавад. то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Масҷо садҳо иншооти нав сохта хоҳад шуд. қисми муайяни онро корхонаҳои саноатӣ ташкил медиҳад. аз ҷумла корхонаи нави хишбарорӣ ки сохтмонаш идома дорад, баъди мавриди истифода қарор гирифтанаш дар як рӯз то 100 000 дона хишт истеҳсол хоҳад кард. ҳамчунин баробари ба кор андохтани ин корхона бо 3 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин хоҳанд шуд. дар партави дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни бузурги давлатӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷиҳати татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босурати мамлакат дар ноҳияи Масҷо тадбирҳои зиёди ободонӣ пешбинӣ шудааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ҷаъфар ки самти асосии фаъолияташ ба истеҳсоли хишт равона гардидааст, аз зумраи хатҳои нави истеҳсолӣ ба шумор меравад. айни замон бунёди коргоҳ ҷараён дошта бо ин мақсад мутахассисони соҳа ба корҳои сохтмонӣ ҷалб гардиданд. иттилоъ дода шуд ки корхонаи мазкур мутобиқ ба талабот ва меъёрҳои соҳа бунёд гардида, иқтидори истеҳсолии он то 100 000 дона хишт дар як рӯз мебошад. зикр гардид ки имрӯз дар ноҳия талабот ба хишт хеле зиёд буда, истеҳсоли маҳсулоти босифат дар худи ноҳия то андозаи талаботи сокинонро қонеъ мегардонад. қайд гардид ки баробари ба кор андохтани коргоҳ 3 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин мегарданд. дар ҳамин мавзеъ бунёди корхонаи нави забти паррандаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ҷумабой Мирзо ҷараён дорад. ин коргоҳ низ аз зумраи иншоотҳои ҷашнӣ буда, тибқи нақша ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор мегирад. насби дастгоҳи таҷҳизоти муосир имкон медиҳад ки дар як соат то 1400 сарпарранда забт ва ба таври хоса бастубанд карда шавад. раванди истеҳсолот якчанд марҳиларо гузашта, дар ниҳоят то 10 намуд маҳсулот пешкашӣ мизоҷон гардонида мешавад. иқтидори коргоҳ коркард ва истеҳсоли то 12-14 тонна гӯшти мурғ буда, баробари ба кор андохтани он 54 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин мешаванд. бо истифода аз имтиёзҳои ҷорӣ намудаи ҳукумати кишвар коргоҳҳои паррандапарварӣ зиёд гардида, талаботи бозори дохилӣ қонеъ мегардад. дар ин раванд дар шаҳраки Бӯстони ноҳияи Масҷо бо ташаббуси ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ҷумабой Мирзо фермаи чорводорӣ ва паррандапарварӣ бунёд гашта истодааст. бо ин мақсад сохтмони бинои парвариш ва нигоҳубини парранда ба роҳ монда шудааст ва айни замон 2 адади он бунёд ёфтааст ки ҳар яки он барои парвариши 25 000 сар мурғи гӯшти пешбинӣ шудааст. бо бунёди иншооти ҷашнӣ дар ноҳияи Масҷоҳ барои сокинон шароити беҳтари зиндагӣ ва имконияти нав фароҳам оварда мешавад. мардуми ноҳия ин ташаббусҳоро бо хушнудӣ истиқбол намуда, умед доранд ки ҳама корҳои нақшавӣ сари вақт анҷом меёбад. дар доираи таҷлили сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби шарикони рушд дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор озмоишгоҳи анатомӣ, тиббии физикӣ, химиявӣ, тиббии биологӣ ва бинои маркази тестӣ сохта ба истифода дода шуд. ҷиҳати беҳтару хубтар гардидани имкониятҳои омӯзиши илмҳои дақиқ дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Ҳисор озмоишгоҳи анатомӣ, тиббии физикӣ, химиявӣ, тиббии биологӣ ва бинои маркази тестӣ мавриди истифода қарор дода шуд. дар маросими ифтитоҳи маркази мазкур намояндагони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор ва директори агентии Туркия оид ба ҳамкорӣ ва ҳамоҳангсозӣ дар Тоҷикистон ширкат намуданд. меҳмонон нахуст аз ҷараёни машғулиятҳои амалии озмоишгоҳҳои навтаъсис дидан намуданд. бояд гуфт ки насби таҷҳизотҳои замонавӣ ки дар
дар доираи эълони 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф барои солҳои 2020-2040 сурат гирифт амри зарурӣ буда, баҳри баланд бардоштани сатҳу сифати донишу малакаи донишҷӯён нақши муҳим мебозад. арзиши лоиҳавии озмоишгоҳҳо зиёда аз 450 000 сомонӣ буда, аз ҷониби шарикони рушд маблағгузорӣ гардидааст. иттилоъ дода шуд, ки озмоишгоҳҳо бо дастгоҳҳои таълимии сатҳи зарурӣ, воситаҳои техникӣ, электронӣ, аёнӣ ва мизу курсиҳо муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. озмоишгоҳи муосир бо тамоми маводи зарурӣ таъмин буда, донишҷӯён метавонанд ҳангоми дарсҳои амалӣ донишу малакаи худро сайқал диҳанд. баъд аз боздиди озмоишгоҳҳо дар толори муассисат доир ба ғамхориҳои давлату ҳукумат дар самти омӯзиши илмҳои дақиқ ва баланд бардоштани маҳорату малакаи донишҷӯён мубодилаи афкор сурат гирифт. гуфта шуд, ки омӯзиши илмҳои дақиқ ва омода намудани мутахассисони соҳибтаҷриба дар замони ҷаҳонишавӣ аз омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ ва риёзӣ вобаста аст. аҳли маорифи шаҳри ҳисор ифтитоҳи озмоишгоҳҳои муосири таълимӣ ва бинои маркази тестиро тӯҳфаи арзандаи давлату ҳукумат ва шарикони рушд дар доираи таҷлили сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ карданд. бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат чорабиниҳои гуногун ташкил карда мешаванд. дар қисмҳои ҳарбии ҳудуди ноҳияи Рашт ба ин муносибат озмуни суруди сарбоз роҳандозӣ гардид. дар толори қасри фарҳанги ноҳияи Рашт озмуни суруди сарбоз баргузор гардид. озмун бо ташаббуси вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба 32 солаги таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисмҳои ҳарбии ҳудуди ноҳияҳои минтақаи Рашт баргузор гардид. мақсад аз баргузории озмуни суруди сарбоз ин пеш аз ҳама аз баланд бардоштани интизоми ҳарбӣ, таъминоти волояти қонун, риояи ҳатмии он, баланд бардоштани интизоми ҳарбӣ, ки ин вазифаи аввалиндараҷаи ҳар як мо хизматчиёни ҳарбӣ маҳсуб меёбад, имрӯз моро водор месозад пеш аз ҳама содиқ будан ба савганди ҳарбӣ, ба ватан, ба модар. ба ин хотир имрӯз мо дар минтақаи Рашт бо гурӯҳи хизматчиёни ҳарбӣ озмуни суруди сарбозро дар қасри фарҳанги минтақаи Рашт баргузор намуда истодаем. маросими ҷамъбастии озмун дар қасри фарҳанги ноҳияи Рашт доир гардид, ки дар он намояндагони вазороти мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини мақомоти иҷроия, командирони қисмҳои низомӣ, афсарону сарбозони қисмҳои ҳарбӣ ва донишҷӯён иштирок намуданд. ҳадаф аз баргузории озмун тарбияи ҳарбии ватандӯстӣ, боло бурдани ҳисси ватандӯстиву худшиносии сарбозон мебошад. чорабинии мазкур ба муносибати 32 солагии таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи баланд доир гардида ва тарғиби хештаншиносии иштирокчиён мусоидат намуд. پانزدهم فوریه روز بین المللی کودکان گرفتار بیماری سرطان است که همساله از جانب جامعه جهانی از جمله جمهوری تاجیکستان قید کرده می شود. در دایره این سنه فوند خیریه لونا سلسله چورابینی ها را برگزار نموده توجه جامعه را به گرفتاران خردسال این بیماری و راههای پیشگیری و طبابت آن جلب کرد. سرطان برای کسی حکم نیست و آن طبابت‌شونده است. در جمهوری تاجیکستان کودکان گرفتار این مریضی تحت نظارت دولت و حکومت کشور قرار داشته همه طرفه دستگیری می‌یابند. در شعبه سرطان شناسی کودکان مرکز جمهوری علمی سرطان شناسی کودکان و نورسانی از تولد تا سن 18 ساله طبابت می‌یابند. فوند خیریه لونا 16 سال باز به این شعبه کمک‌های ضروری رسانیده رهبریت و کارمندانش در مبارزه با این مریضی در پهلوی کودکان گرفتار بیماری سرطان والدین آنها و طبیبان راست می‌ایستند. در دایره روز بین‌المللی کودکان گرفتار بیماری سرطان از جانب فوند لونا به طفلان این شعبه خلطه‌های پر از شیرینی‌ها تقدیم کرده شد. در این شعبه همه تشخیص و طبابت‌ها از روی استانداردهای زمانوی گذرانیده می‌شوند. طبق گفته متخصصان کودکان بیمار در اینجا طبابت کمپلکسی کامبیناسیون
оперативӣ аз ҷумла ҷарроҳӣ, табобати химиотерапия ва табобати нурӣ мегиранд. қайд кардан лозим аст ки дар ҷумҳурӣ ин ягона фонде мебошад ки ба кӯдакони гирифтори бемории саратон ёрии худро мерасонанд ва ҳамасола кӯдакони мо бо дастгирии фонди хайрияи лона бо доруҳои химиявӣ таъмин мегарданд ки ин албатта ёрии зиёд ба падару модарон мебошад. Бинобар ин аз ин фурсат истифода бурда миннатдории ҳамаи кӯдакони гирифтори ин беморӣ, волидайни онҳо, коллективи Маркази ҷумҳурии илмии саратоншиносиро ба фонди хайрияи лона мерасонам ва ба онҳо бурдбориҳо хоҳонам. фаъолияти асосии фонди хайрияи лона расонидани ёрӣ ба кӯдакони гирифтори бемории саратон буда. мақсади аввалин дараҷаи он бунёди маркази ягонаи кӯдаконаи саратоншиносӣ дар Тоҷикистон мебошад. бо назардошти ин омил фонд мақсад гузоштааст ки барои ҳар чӣ зудтар шифо ёфтани тифлакону наврасони мубталои бемориҳои саратон кӯмаку дастгирӣ намояд. ҳамчунин бахшида ба рӯзи байналмилалии кӯдакони гирифтори бемории саратон, фонди хайрияи лона дар боғи фарҳангу фароғатии Фирдавсии пойтахт дави хайриявиро баргузор намуд. дар ин чорабинӣ намояндагони идораҳои гуногун, табибону тифлакон иштирок намуданд. дар оғоз роҳбарияти фонди лона доир ба ҳадафи баргузории ин чорабинӣ сухан гуфта, зикр дошт ки дар баробари кӯмакҳои моддӣ дастгирии равонии ин кӯдакон низ муҳим аст. маҳз ба ҳамин хотир ҳамасола 15 феврал рӯзи байналмилалии кӯдакони гирифтори бемории саратон дар ҷаҳон қайд мегардад. айни ҳол дар заминаи эсқат онлайн 10 фондҳои хайриявӣ аз ҷумла фонди лона низ пайваст шудаанд ки ҳам аз як тараф ба ин фондҳо васеъ намудани доираи дастгириро ба ниёзмандон имконият медиҳанд ва ба ҳамаи аҳолӣ бо тарзи қулай, осон ва дастрас имконияти онро медиҳанд ки саҳми худро барои дастгирии чунин ниёзмандон расонанд. Целью сегодняшнего марафона, как для фонда «Луна», так и для всех людей, которые не безразличны к этой проблеме, является то, чтобы люди преждевременно обращались к врачам, чаще ходили на плановые проверки. Это касается и взрослых, и детей. В основном сегодня фонд «Луна» занимается маленькими детьми, и это очень важно, чтобы мы могли предостеречь маленьких детей от такой беды, как эта болезнь. дави иштирокчиёни чорабинӣ бахшида ба рӯзи байналмилалии кӯдакони гирифтори бемории саратон дар боғи фарҳангу фароғатии Фирдавсии пойтахт бо иштироки беш аз 200 нафар сурат гирифт. бояд гуфт ки ин рӯз барои ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеа ба мушкилоти беморони хурдсол ки аз шаклҳои гуногуни бемориҳои саратон азият мекашанд пешбинӣ шудааст. аҳамияти ин санад дар он аст ки он ба огоҳии бештар дар бораи саратон дар кӯдакон, дастгирии таҳқиқот дар ин соҳа ва беҳтар кардани дастрасӣ ба табобат ва нигоҳубини босифати беморони хурдсол дар саросари ҷаҳон мусоидат мекунад. мо медонем ки оилаҳои камбизоат чӣ қадар барои мубориза бурдан ба ин беморӣ азобу уқубат мекашанд ва ҳамаи шаҳрвандон бетарафӣ зоҳир накарда каме ҳам бошад саҳми худро гузошта истоданд. муолиҷаи навъҳои гуногуни саратон дар марҳилаи аввал ҳатто дар дараҷаҳои сеюм ва чорум комилан имконпазир аст. дар дави имрӯза нафароне низ иштирок доштанд ки ин маризиро мағлуб намуданд. бемории шифоёфта ҳастам. барои ин барнома омадам ки ба дигаронро дастгирӣ кардан. ин беморӣ табобатшаванда ҳастам. ман 2018 ин касалӣ ба гирифтор шудам ва 2020 шифо ёфтам. дар интиҳои чорабинии роҳбарияти фонди хайрияи лона шарикони худро бо сипосномаҳо қадрдонӣ намуданд. ҳамзамон ба иштирокчиёни дав тӯҳфаву шириниҳо тақдим карда шуд. таи чанд соли охир ин фонд бо тақсимоти маводҳои зарурӣ, доруҳои кимиёвӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ ба кӯдаконе ки дар шӯъбаи саратоншиносии кӯдаконаи Маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ табобат мегиранд, саҳми арзанда мегузорад. ба ибораи дигар, фонди хайрияи лона дар дили тифлакони бемору пайвандони онҳо лонаи умеду бовариро ба ояндаи нек мегузорад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии навид ки мустақиман манзуратон намудем. бароятон истироҳати хуш таманно дорем. хайр.